як гурӯҳи корӣ аз Тоҷикистон, ки 5 рӯз дар Бишкек қарор доштанд, бо ҳамтоёни қирғизи худ санад имзо карданд. мавзӯи гуфтугӯ ҳалли мушкилот дар марзи ду кишвар будааст, вале ҷонибҳо ҷузъиёти санади имзошударо эълон накарданд. хабаргузории давлатии Ховар хабар дод, ки гурӯҳи кории топографии Тоҷикистон аз рӯзи 12 июл то 17 июл дар Бишкек қарор дошт. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд, ки вохӯрии навбатӣ дар Тоҷикистон баргузор шавад. ба навиштаи Ховар, вохӯрӣ дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ гузашт. мақомоти қирғиз низ шарҳ надоданд, ки дар ин 5 рӯз кадом масъала баррасӣ шуд. дар дафтари сарвазири Қирғизистон низ вохӯриро дӯстона номиданд. таъкиди ҷонибҳо бар сари ибораи вохӯрии дӯстона дар ҳолест, ки пас аз муноқишаи рӯзҳои 28 ва 29 апрели имсол дар марзи ду кишвар, муносибати Тоҷикистону Қирғизистон ба сардӣ гароид. дар ин таниш беш аз 50 нафар аз ду тараф кушта шуд ва беш аз 200 нафар маҷрӯҳ гардид. ҷонибҳо ҳамдигарро барои сар задани низоъ айбдор карданд.